iTeam.tg Илтимосам назадига маддата пушаймонӣ надора оқибат суд ма фаҳмидам ки та бо вафо нестӣ қадам то қадам мондам дар дастам эсе ман мегӯм рав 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 дилам мондак рав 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 ман фаромӯш кардам тарав та дил надорӣ baby goodbye ҳар вақте тара да ёд меёрам ай ғамот безорам беқарорам дӯстат намедорам боварӣ надорам ишқи ту дуруғай ман бовар кардам хато кардам бо ту тара да ёд меёрам ай ғамот безорам беқарорам дӯстат намедорам боварӣ надорам ишқи ту дуруғай ман бовар кардам хато кардам бо ту бевафои ту бевафои ту бевафои ту бевафои ту ман мегӯм рав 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 ман мегӯм рав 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 бевафои рав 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 бевафои рав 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 боварӣ кардам ман ки будай хато ту барои ман мемонӣ бевафо ман мерам ай барот намегӯм бадро тара нигоҳ намекунам адаруд ман мегӯм рав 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 дилам мондак рав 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 ман фаромӯш кардам тарав ту дил надорӣ baby goodbye ҳар вақте тара да ёд меёрам ай ғамот безорам беқарорам дӯстат намедорам боварӣ надорам ишқи ту дуруғай ман бовар кардам хато кардам бо ту тара да ёд меёрам ай ғамот безорам беқарорам дӯстат намедорам боварӣ надорам ишқи ту дуруғай ман бовар кардам хато кардам бо ту ман мегӯм рав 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 рав